бохтар маркази маъмурии вилояти хатлон ба ҳисоб рафта аз шаҳрҳои калону рушдкардаи кишвар мебошад ки тӯли соҳибистиқлолии мамлакат дар қаламрави он биноҳои баландошона қомат афрохта, роҳҳои мошингар таъмиру чароғон, бунёду аз навсозии гулгашту хиёбонҳо ва ба ҳамин монанд иқдомҳои созандагӣ симои шаҳр ба кулли тағйир ёфтааст. бо истифода аз чунин шароити фароҳам гардида дар боғҳои фарҳангу фароғатӣ ва дигар марказҳои истироҳатӣ сокинону меҳмонони вилоят дар фазои сулҳу оромӣ гаштугузор ва истироҳату фароғат менамоянд. бо мақсади дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи амалии дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати вусъати корҳои созандагию бунёдкорӣ сокинону соҳибкорони ватандӯсту ободгари шаҳри Бохтар иқдом гирифтанд ки кӯчаву маҳал ва макони зисти хешро обод ва инфрасохтори заруриро дар сатҳи баланд муҳайё созанд. боиси ифтихор аст ки бо дастуру ташаббусҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат имрӯз дар шаҳри Бохтар як қатор гулгаштҳову хиёбонҳо аз навсозӣ карда истоданд ки бевосита дар хизмати мардуми шаҳри Бохтаранд. ва албатта мо бояд қайд намоем сокинони шаҳри Бохтар ки шаҳри Бохтар ин нигини вилояти Хатлон аст. ин шаҳри марказии вилояти Хатлон ба ҳисоб рафта мо ҳар рӯза дар ин шаҳр меҳмонҳо аз гӯшаву канори ҷумҳурӣ ва берун аз он ба шаҳри Бохтар меоянд ва аз лиҳози дигар дар шаҳри Бохтар якчанд ёдгориҳои таърихиву саёҳӣ низ ҷой доранд ки барои дидани онҳо ҳам низ мардум ташриф меоранд. ва албатта симои шаҳри Бохтар ин таҷоссумгар ё муаррификунандаи фарҳанг, маданият, урфу одат ва ақидаву дониши мардумро инъикос мекунад. ман фикр мекунам ки мардуми шарафманди шаҳри Бохтар чун мо дар як шаҳри воқеан ҳам зебову замонавӣ зиндагӣ дорем, имрӯз мо мебинем ки шаҳри Бохтар ҳам ба монанди дигар шаҳрҳо як фазои хуби аз лиҳози иқтисодӣ мусоид барои мардум аллакай нигаронида шудааст ва имрӯз дар шаҳри Бохтар як қатор корхонаҳои саноатӣ аллакай ба фаъолият шурӯъ карданд ки ҳам мушкилии ҷойи корӣ аз байн рафта истодааст ва ҳам имрӯз сокинони шаҳри Бохтар метавонанд ки аз ҳамин назди зану фарзандонашон дур нарафта дар ҳамин ҷо соҳиби ҷойи кор ва музди маоши хуб гарданд. мо имрӯз мебинем ки мактабҳои тибби нав, донишгоҳу донишкадаҳо, литсею коллеҷҳо имрӯз дар шаҳри Бохтар фаъолият менамоянд ки мардуми шаҳри Бохтар ва ноҳияҳои атрофи он хусусан вилояти Хатлон аз ин самаранок истифода мебаранд. бо назардошти ин дар маркази вилоят ҷиҳати беҳтару хубтар намудани сатҳи рӯзгори сокинон аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар тадбирҳои судбанд андешида шуда дар раванди корҳои ободонӣ, бунёди биноҳои замонавӣ, ташкилоту муассиса, иншооти баланднушонаи истиқоматӣ, таъмири роҳ, чарғонкунӣ, сохта ба истифода додани бинову марказҳои маишиву хизматрасонӣ, сохтмони муассисаҳои нави таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ ба таври васеъ ба роҳ монда шуда корҳо дар ин самт бомаром ҷараён доранд. имрӯз соҳибкорони шаҳри Бохтар бо дастгирии ҳукумати маҳаллӣ, ҳукумати вилоят баҳри боз ҳам ободу зебо гардондани маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар як қатор корҳои назаррасро ба анҷом расонида истодаанд. ман аз чиқале ки ба ҳамагон маълум аст дар имрӯза дар ҳудуди шаҳр 32 адад майдончаҳои бозии варзиши кӯдакона ба нақша гирифта шуда то ба имрӯз зиёда аз 14 адади онҳо мавриди истифода қарор дода шуданд. албатта ин як дар маҳаллаҳои иstiqomatӣ чунки фароҳам овардани шароит барои фарзандон, барои сокинони маҳал ин яке аз самтҳое мебошад ки имрӯз ҳукумати маҳаллӣ баҳри боз ҳам ҷалби бештари шаҳрвандон ба корҳои созандагӣ ободӣ мебинем. мо ҳангоми сохтмон дар ҳақиқат дар имрӯза дарк намудем ки шаҳрвандони шаҳри Бохтар бо як рӯҳии баланд ин иқдомҳои ҳукумати маҳаллӣ, ҳукумати вилоятро дастгирӣ намуданд ва дастгирӣ намуда истоданд. мавриди зикр аст ки дар замони соҳибистиқлолии шаҳри Бохтар бо қомат афрохтани бинову иншооти маишиву хизматрасонии ободу зебо гашта шароити кору фаъолият ба сокинон беҳтару хубтар мегардад ки ин аз самараи соҳибистиқлолии кишвар дарак медиҳад. имрӯзҳо дар шаҳри Бохтар раванди корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ идома дошта дар ин замина боз ҳам шароити мусоиди кору фаъолият ва истироҳату фароғат барои сокинон фароҳам оварда мешавад ки ин ҳама иқдомҳои созанда барои таъмини зиндагии шоистаи мардум
равона гардидааст. сокинон ҳамаи ин пешрафту ободониро аз фазои осоиштагии ватани азиз, татбиқи сиёсати бобарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва пойдорию таҳкими истиқлоли давлатӣ арзёбӣ карда, аҳлона пайи кору фаъолият ва боз ҳам беҳтару ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонидани шароити кору рӯзгори худ талош менамоянд. имрӯз дастовардҳои мардуми шаҳри Бохтар ниҳоят зиёданд, ҳам дар самти илму маориф, ҳам дар сатҳи варзиш. имрӯз аз ҷониби хонандагони шаҳри Бохтар дар як қатор олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок карда соҳиби ҷоизаҳо гардиданд. имрӯз ҷавонони шаҳри Бохтар дар як қатор чорабинҳои фарҳангии сатҳи байналмилалӣ иштирок карда парчамбардори миллати тоҷик гардиданд. дар маҷмӯъ дастовардҳои шаҳри Бохтар ниҳоят зиёд аст ва мо мебинем ки имрӯз мардум аз ҳамин дастовардҳо бисёр шукргузоранд ва талош меварзанд ки ана ҳамун маданияти баланди шаҳрсозира, шаҳрдорира риоя намоянд. имрӯз кӯчаву гулгаштони шаҳри Бохтар бисёр ҳам тозаву покиза шуда истааст ва аз ҷониби масъулин пайваста гулшинонӣ мавсимӣ карда мешавад. аллакай чандин маротиба мо шоҳиди аксияҳои ниҳолшинонӣ гаштем, аксияҳои тозагии соҳил амалӣ кард дар шаҳри Бохтар, аксияҳои тозагии маҳал баргузор карда шуд ки ҳамаи ин дар боз ҳам муҳайё сохтани инфраструктури хуб барои зиндагии осоиштаи мардум ва зиндагии саодатманди мардуми шаҳри Бохтар як шароити хубро фароҳам овард. роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, кормандони ташкилоту муассиса ва дар маҷмӯъ сокинони шаҳри Бохтар ин ҳама пешравиро натиҷаи сиёсати созандаи давлат ва ҳукумати кишвар бахусус президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон медонанд. зеро бо беҳтар гардидани инфраструктури шаҳр ва бунёд ёфтани даҳҳо иншооти истеҳсолию хизматрасонӣ, некуаҳолии шаҳрвандон ба маротиб боло рафта, ба сокинони он шароити арзандаи зиндагӣ муҳайё шуда истодааст. худойдоди Раҷаб, Зуҳурдини Маҳмуд, Абубакри Бобо, Азами Ҳафиз барои барномаи ахбор.